بفهمه که آیا در همین رویخطی که وزارت کارهای داخلی روسیه یعنی در این رید بسیارتر چیها را تفتیش میکنند. سلام تماشابینان برنامه‌های سوربон Сафаров. یک інформацияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳо ҷавоб мегардонем. чихеле ки медонем, дар Англия корҳои мавсимӣ сар мешавад, ҳар одам ба ихтисоси худаш метавонад ки ба кор ба Англия сафар кунад. барои уҷа рафтан бояд шумо чӣ кор кунед? аввалан анкетаҳои худтона бояд ки пур кунед. рақаме ки рӯи экран да меброяд, ватсапашда менависед ва анкетаҳои худтона пур мекунед. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо рӯйхати беш аз 120 000 тоҷикистонии қонуншиканҳо дар Федератсияи Русия. чӣ тавр мешавад фаҳмид ки номи кӣ дар он ҷо ворид шудааст? 120 000 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Федератсияи Русия ба қонуншиканиҳо даст задагӣ ҳастанд, рӯйхати номҳошон буромадагӣ ҳастанд. вазорати корҳои дохилии Русия барои муҳоҷирон рӯйхати шахсони назоратшаванда тартиб додааст ки дар он беш аз 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон ҳамчун қонуншикан ба қайд гирифта шуданд. дар ин бора вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. рӯйхати мазкур дар сомонаҳои вазорати меҳнат, яъне ки меҳнат тиҷаи менависонем, ҳаминҷа ворид мешавем, ҷойгир шудагиаст. онҳое ки мехоҳанд будан ё набудани номи худро дар феҳристи тартиботи вазорати корҳои дохилии Русия фаҳманд, аз сомонаи мазкур истифода бурда метавонанд. яъне ҳар як нафаре ки мехоҳад бифаҳма ки оё дар ҳамин рӯйхате ки вазорати корҳои дохилии Русия ташкил карда баровардагиаст, бифаҳма ки номаш дар ҳамин рӯйхат ҳаст ё ин ки не, шумо сайти вазорати меҳнат медироед. яъне ки дар ҳамин Google меҳнат тиҷаи мезанед, худаш медироя ва сайта ки истифода бариша бифаҳмед, медироед, ҳамунҷа да проверка мекунед, мебинед ки ному фамилиятон дар рӯйхати шахсое ки ҳуқуқвайронкунӣ кардагианд ё қонуншиканӣ кардагианд, номи шумо ҳаст ё ин ки не, худтон ҳамаша мебинед. ҳамчунин вазорати меҳнат гуфтааст ки ба қонуни будубоши хориҷиён дар Федератсияи Русия тағйирот ва иловаҳо ворид карда шудааст ки аз 5 феврали соли 2025 мавриди иҷро қарор мегирад. ба гуфтаи манбаъ, дар пасманзари қабули ин қонунҳо мақомоти Русия низоми нави ихроҷро ба роҳ мемонад, вале мушаххас гуфта нашудааст ки ин низом чӣ гуна хоҳад буд. танҳо маълум аст ки аллакай вазорати корҳои дохилии Русия шахсони назоратшавандаро тартиб додааст. ин буд як информатсияи наве ки аз ҷониби вазорати меҳнат пешкаши шаҳрвандон шуд барои хоҳишмандоне ки мехоҳанд бубинанд мисол дар номи худшон ягон проблема ё ягон нарушение ҳаст ё ин ки не. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумо агар бихоҳед ки ба границаи Қазоқистон бо одамои боваринок сафар кунед ки шуморо аз граница гузаронда бутонанд, рақамошон рӯи экран да меброяд, занг мезанед ва қатъиан бо метавонед ки ба дили пир сафар кунед. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар бораи рейди нелегал 2024 камтар мефаҳмондӣ. ҳамин тамом шудагӣ ҳаст ё ин ки не? рейди нелегал 2024 дар Федератсияи Русия то ҳол идома дорад. яъне дар ин рейд бисёртар чиҳоро тафтиш мекунанд. нафарҳое ки ғайриқонунӣ фаъолият кор мекунанд ё нафарҳое ки ғайриқонунӣ истиқомат мекунанд, ҳамин ҳуҷҷатгузориҳоро тафтиш мекунанд, ҷаримагузорӣ мекунанд ва депортатсия мекунанд. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, хизмати алтернативӣ то ҳозира вуҷуд дорад ё ин ки не? бале, хизмати алтернативӣ ҳозир вуҷуд дорад. нафарҳое ки хоҳишманд мебошанд, бо тариқи пардохт кардани 54 000 сомон дар суратҳисоби амонатбонк шумо метавонед ки дар муддати 1 моҳ дарсҳои ҳарбӣ хонда вайни билет дастрас кунед. бисёри нафарҳо савол пешниҳод мекунанд ки чӣ гуна вайни билет мегиред? ҳамун вайни билете ки 2 сол хизмат мекунӣ мегирӣ, иран ба монанди ҳамун мебошад. шокиров нависонда: салом алайкум бародар, кай патент қимат мешавад? илтимос ҷавоб медодем. пешакӣ раҳмат. патент ҳамасола ба назар мерасад ки баъди соли нав дар тамоми шаҳрҳои Россия қимат мешавад. як нафари дигар нависондае ки созӣ ака, номеро дар кор, айкиҷо бигирем. ягон савол дошта бошӣ дар ҳамин комментария бинависон, ответ мегардонем ва суҳбат мекунем. як нафари дигар нависондае: ассалому алайкум, созӣ додар Сорбон, ман Тоҷикистон рафта омадам. границаи Қазоқистон рафтам, гуфтам печати фалшивӣ дорӣ, лекин рафтам омадам Тоҷикистон.
равон ягон гап намешавад. печати фалшиви доштан дар бисёр ҳолатҳо метавонад ки шуморо бо тариқи автоматӣ запрет навъез бикунад. як нафари дигар нависондаи иёра бетрам медонем. файл бе гуфтани марам ки будони бисёр нақз ва канали мара удалид кун, тамошо накун, бениҳоят кори хуб мекунӣ. як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум ака. ман як савол доштам. ман ба Россия омадам. 3 моҳ кор кардам. ба граница рафта омада патент кунам мешавад? вақте ки аз граница мебироен дар ҳамун таможни контрол мисол аз шумо напурсанд ки патент доштен ё надоштен, ҳамин хели саволҳо нашава, проверка нашава. агар бале биромаден айсари нав диромада метавонед. агар ки проверка шава ва шумо пешкаш ки накарден депортатсия мешавед. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. ман ҳоло дар Москваям. 4 сол мешава 5 сола видварения дорам. нома алиш карда омадагиам. ватан рафтанда бо запрет мезананд ё чӣ хеле мефаҳмондем? акаҷон илтимос ватан равам. номи пештарамда омада метавонам пешакӣ раҳмат. ному фамилия иваз кардан чӣ хеле ки мо гуфта будем аз 1 декабр махсус барои ҳамеҳо рейдот ташкил мешаванд ва дар аэропортҳо проверкаҳои ҷиддӣ мекунанд. мисол ному фамилия иваз кардан аллакай метавонад ки ба шаҳрванд доғи судӣ битиҳад. яъне ҳар касе ки ному фамилия иваз мекунад бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Россия мешавад, нисбаташ парвандаи ҷиноӣ оғоз мекунанд. чӣ хеле ки тақрибан 1 ҳафта пеш зиёда аз 5000 шаҳрванди хориҷиро Федератсияи Русия дастгир кард барои ному фамилия иваз кардан ва нисбати ҳамашон парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. роҳи ғайриқонунӣ ворид шудан ба Россия, мо ҳамира дар назар дорем ки шумо ному фамилия иваз мекунед. ҳамин кирдор ғайриқонунӣ мебошад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. савол бошад дар комментария бинависонед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.